салом дӯстони азиз, устоди варзиши мактаби бокси рақами 9 дар маҳаллаи Якачнур мо интервю гирифтем, ки онро баъдан дар интернет мегузорем. дӯстони азиз, дар ҳақиқат ҳозир мебинем маълими зал, зали варзиш. моро намешнаста, аз сабаби нашунохтанаш мо наметавонем ба пуррагӣ шуморо нишон диҳем залро. Агар хоҳед ба пуррагӣ, пас интизор шавед, мо наворо ба пуррагӣ мекунем ва ин маълим просто канта бузбалаш ки агар мешнасем. кор ва фаъолият карда истодааст. ана мо бошем танҳо камакак навобардорӣ мекунем ва пешкаши шумо мекунем. дӯстони азиз, иншоалло вақтид як рӯз ба ҳазур меем, бо навобардорӣ мекунем ба шумо. ана бародарини азиз, дар ҳақиқат нафароне ки дар ин ҷо машқ кардам, чемпиони рӯи ҷаҳон шудаган Малахбек Раимқул Худойназарович мебошад, ки бародараш то ҳол дар ин ҷо кор ва фаъолият мекунад. Малахбеков Назар. ба ин хотир дӯстони азиз, мо ҳамин қад тавонистем ки навобардорӣ кунем ва пешкаши шумо кунем. хоҳед ки ба пуррагӣ бинед, пас наворҳои моро интизор шавед. аз сабаби нарасидани мегабайт мо наметавонем ҳамаи наворро дар сайти интернетӣ гузорем. худо нигаҳбон тамоша. нафароне ки дар ин зали Якачнур машқ кардагиам медонам қадри қимати ин залро.